ин деҳаи даштак аст ки аз маркази ноҳияи кӯҳистони мастчоҳ 17 километр дур аст. 6-7 моҳ тӯли сол дастрасӣ ба инҷо қариб ғайриимкон аст аз сабаби зимистони қаратун ва тӯлонӣ. Дар тобистон низ рафту омад душвор аст. инҷо роҳ ба маънои маъмулии он вуҷуд надорад. дар чунин деҳаҳо чандсад нафарӣ аҳолӣ зиндагӣ мекунанд ва ҳеҷ кас намехоҳад зодгоҳи худро тарк кунад. сокинон асосан ба чорводорӣ машғуланд. мардон барои кор ба русия мераванд. яке аз мушкилоти асосии деҳаҳои душворгузар дастрасӣ ба кӯмаки тиббӣ аст. як бунгоҳи саломатӣ барои якчанд деҳа пешбинӣ шудааст. دکتر نداریم. 1 ساعت راه اینجا تا غزنه غزن میفرد دکتر میگود همه خیلی تو کسلی اینجا نه تو اون طرف رفت ندار کار تاکسی زنگ میزنی تاکسی میگود 140 سوم میبرمد اینجا تا خوجند 10 ساعت راه 140 سومونی 280 سومون ما بالنیس میریم خلاصه با دارو اکل میگیریم به پول قیمت لیچین میکنیم با اونجا میبیم 140 سومون همینجا خیلی خلاصه 10 ساعت گویم را اخونمو میخزیم تا بالنیس را мардум худ табобат кардани бисёр бемориҳоро омӯхтаанд. кӯдакои мо касал мешан дилрав мешан талхи гуфтаги алифа азбай метем ҳамун дилравӣ гум мешад ҳавай доруай барои жилутка агар касал босем зуф гуфтаги алифа ҳави мехӯрем тасп мебуроран дар ҳамун тасп зардоби дуғ метием қанди сафен метием вақти дандундар ҳами 1000 испан гуфтаги азбай об ҳави меҷӯшонем дан чалқи мекунем ба азоб табобат шӯ мекунем ки аз худо талаб мекунем зиянд ҳаминҷа бит 3 кӯдак ҳамин байни 3 сол мо бурдухо кардем дилраб шуда ҳа алаф то овардем додем то чикор кардем хулоса нашуданд. занҳо бештар дар хона таваллуд мекунанд. аксари онҳо ҳангоми таваллуд мефафтанд. ба маркази саломатӣ роҳ пеш гирифтан низ ҳавфи маргро дорад бахусус дар зимистони шадид. нами келин хӯрам нашуд ами раб бурдам мурд мурҷгардунда овардам ҳамун рӯза ҳаракат кардам ки ҳамин балниса мебарам мошин ёфтам ҳама анҷуму мондам тушу пӯширо монда ҳамин намози шум шудагинда як шофер камакак апазал кард ҳави гуфтам биёд ҳай кунанд мошина вай омада ҳамин рафтем ки раба таваллуд шуд دیگه بالنیسم نرفته اما اون طرفی ها حدیشه رو میده کوپر کلو گذاشت همونجا نرفته کلی صاف شده همون گردون دو آوردیم اما دخترچش حاضر 4 سال شده اینو انا هوای بغلی اوچه سینی اوچه رو مکیدگینه گرام اومدم میسوزم ها نما پر اوچیمی میگیره مردنش آیا آدم نمیره دوره یک جای بدید یک دیاری بیوی به دختر بیوی نیست چو کنیم бо вуҷуди ҳама душвориҳо ҳанӯз ҳам табибони касбӣ мондаанд ки ба аҳолӣ беғаразона хизмат мерасонанд. ҳар моҳ онҳо аз сокинони маҳаллӣ дидан мекунанд. мирзо ҳокимов қариб 30 сол боз духтур шуда кор мекунад. ӯ сардори маркази саломатӣ дар деҳаи ғузн аст ва зери дасти ӯ боз 2 корманди тиб кор мекунанд. онҳо қариб 3000 сокинони 10 деҳаи атрофро ки дар масофаи 5-8 километрӣ воқеанд назорат мекунанд. аввали соли 1993 ман дар хунам қабул мекардам беморро дар хунам қабул мекардам. баъди вай солҳои 95-96 то 2013 инҷа якта як хонаи садамавӣ буд ҳамунҷа қабулшӯ мекардем. аз 2013 ин ҷониб бо ташаббуси ҷаноби оли пешвои миллат ҳамин бунгоҳи саломатиро пӯшида мо доданд. аз ҳамон ҷо беморро ҳамон патсиенте киселое ки мебиён дар ҳаминҷа қабулшӯ мекунем. температури баланд қати мебиён киселеҳои мани захм қати мебиён фишор баланди дил ҳамин бемориҳое ки дар ҳамин ноҳияи дурдасти қишлоқ дурдасти ноҳияи кӯҳистони мастчоҳ мебиён қабул карда ёрии аввал расонда ҷавобшо медиҳем. дар умум дар мастчоҳи кӯҳӣ қариб 25 000 аҳолӣ умр ба сар мебаранд. ин яке аз минтақаҳои дастнорастарини кишвар аст.
ғайр аз мушкилот бо тиб набудани инфраструктур мушкилоти зиёди дигареро низ ба вуҷуд меорад.